Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Кӯдакони офтобӣ дар оила чунин аст мавзӯи имрӯзаи Печутоби замон. Меҳмонони азиз ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хуш омадед. Бо хости офаридгор инсон насли худро идома мебахшад. Аз тавлиди кӯдак хурсандӣ дар оила ҳадду канор надорад, аммо тифл баргузида бошад чӣ? Биёд навори барномаро тамошо мекунем, зеро он мавзӯи имрӯзаро бозгоҳ мекунад. Марҳамат. Tu găsi, vai? Alo. Ha, nu. Так же бенчи возишь? Пояшьте себе бачана? Да. Бана, ты мама бил. иброҳимҷон отаев хонандаи синфи сеюм аст. ба ҷуз аз бибиаш ҳеҷ кас бовар намекард ки ӯ 10 сола шуданаш мумкин. чунки баъди таваллуд духтурон ба волидонаш гуфтанд ки умри кӯдакча кӯтоҳ аст. аз рӯи ташхиси духтурон саломатии кӯдак хуб набуд. натиҷаи муоина муайян намуд ки иброҳимҷон синдроми дауна дорад. Яким рӯзи таваллудаш ман рафтам уже қайноша ва ишон дигар хел авзоашон. Гуфтан ки сони яба биед пушбехта духтура бинем. Гуфтан ҳа майлаш. Гуфтам равам ки ман духтури таваллуд кунони ки мана рӯпарӯ кардам. Гуфтан ки бачатон падару синдроми дауна. Ин чӯ? Яким рода ин хе мешудааст? Гуфтам ман. Ҳа али дасташа мен кафи дасти мобой не. Бачатона афташ умуман меабишни гуфтам. Хай вахо нас қабул накардан ман қабул када гифта мана. Худоя шукр мана тахмина хон ба назари дигар ба қӯш шудам. Худоя шукр ҳамаҳо дастгирӣ кардам мана парвина хон. Ман ҳозир ҳар ҳафта рӯзи якшанбе расткашӣ мебарам. артебед муаллима Раъно Абдуллоева. Манамаҳо бо авантиёрашон ба ман ёрӣ медиҳанд. Ман омада манимҳои хона када мешинам. баъди огоҳӣ аз ҳолати кӯдак падараш нахост ки фарзанди беморро тарбия кунад. маҳз ба ҳамин хотир ҳар рӯз дар ин оила муноқишаву низоъ давом мекард. модари иброҳимҷон маҷбур шуд ки тифли навзодашро ба модари худаш диҳад то зиндагии оилавияш нисбатан ором шавад. ин буд ки аз 7-моҳагиаш нигоҳубини иброҳимҷон ба дӯши бибиаш Қумри Азизова вогузошта шуд. сони ман ина худам ба қабул кардам фарзандива. худоя шукр ман دیگه بچه هم به سر که دیگه من فقط یافتم برای همین دور پلیش تنقسی میکشم که اکورا مونده من این بچه حقیقت کردم خدا اول خدا دیگه من این دخترها سبب شدن من خدا شکر آیا ابی جدا میکند خیلی نویستم یک دمکک که پرستش میکن دیگه وقت خدا شکر من وای همه که پکوب صبرشان میکند عمرم همین که دیگه کجا نکن من این خیلی راست کشانده میشنم. имрӯз муносибати хешовандон ва ҳамсояҳо бо иброҳимҷон хуб аст, лекин то ба ин ҳолат расидан оила монеаҳои зиёдро гузашт. наздикон ба иброҳимҷон бо нигоҳи гарму меҳрбор муносибат мекунанд, нисбаташ ғамхорӣ менамоянд. ҳангоми ба кӯча баромаданаш ҳамсолон бо вай бозӣ мекунанд. аз чунин муомила бибии иброҳимҷон Қумрихола шоду шукргузор аст, чунки вай аз овони тифлии иброҳимҷон ин рӯзро орзу мекард. محالمان خدا شکر بازی برود خونک نظرانه یا این کسال این دور شیطان نمیگن مکتب بیام برم همون معلمشون میگن که این بهش مون اتاق جانی شیطان چیکی یایتان هم بیام تیتان اینام یواش مومبتیات میگن ما هم تو کوچه برودگاه از این خیلی بایدوی کسال که میخواد در سخت میشیم هم تو برود نمی همسایه هم این ابراهیم جان برام ماد گفته و یکسمون پلی و آدم مازون کجای شیری یا قان یا وای иброҳим ҷон калон шудия ҳамин қад шудасан келин гуфта ҳамин гапа мегӯям ҳамсояҳом ки ёда мангаҳо. иброҳимҷон аз меҳри падару модараш маҳрум аст, чунки онҳо аз ин кӯдак даст кашиданд. падараш боре ба хабаргирияш наомадааст. модараш меояд, аммо иброҳимҷон ӯро чун амма қабул кардааст, на модар. модараш мана ҳозир ҳимҷанда ҳамрӯз омдиги хонам ба مادرش بیاد میورچه هم اما گفت و هم اما میگفت اینا این بواد آمد نه این بوی تو میشد که آنام تو میگفت آن وای اما میگفت ها مثلا مرغ به وجدی که پروستش یک من به دکتر پسیکولوگ گفتن که همین زی ناز بیند همون اپیش گرانتید پیش مرغ چه بود پیشم رفتی بوزی که وای کرد خیلی مرغ خوشش اسیا گفته مرغ گران دادم پیشم مرغ میرد سن بیا ابراهیم جان بود برفتوز بتا اچکون که مگر اهمش خای اما میگفتم
кӯдакони офтобӣ бо хислатҳои инсондӯстӣ, меҳрубонӣ, ғамхор будан нисбати атрофиён муҳаббати оиларо ба даст меоранд. Аммо инро на дар ҳама оила дарку қабул мекунанд, зеро ҳанӯз ҳам дар оилаҳои суннатӣ қолабҳои шахшудаи кӯдаки маъюб суяни умр ҷой дорад ва аъзоёни баъзе оилае ки он ҷо кӯдаки синдроми дауна таваллуд шуд, то он фурсате ки вазъиятро бо тамоми ҳастияш қабул кунанду рӯҳан омода бошанд, гунаҳкор меҷӯянд. наворо тамошо кардем ҳамроҳ ва албатта пӯшида нест вақте тифл ба дунё меояд хурсандии аҳли оила ҳадду канор надорад ва ин шодии волидайнро ва дигар хешутаборо албатта аввалин касоне ки хуб ба ҳам мебинанд ин шумоён духтурони таваллудхона ҳастед. вале агар кӯдак маслан бо синдроми дауна таваллуд шуд, чӣ хел онро муайян мекунед ва чӣ хел ба волидайн ба аҳли оилаи ҳамон хонавода ҳамин хабарро шумо мерасонед? бисёрам саволи баҷо. кӯдаке ки бо синдроми дауна тавлид мешавад, мо духтурони амрӯзи кӯдакони навзод якумин маротиба муайян мекунем барои он ки мо дар мурофиаи валодат иштирок мекунем ва кӯдакро мегирем ва мо мебинем. ҳангоми ки мо муоина карда мебинем ки кӯдак синдроми дауна дорад, мо аз рӯи аломатҳои ин синдром метавонем гӯем ки ин кӯдакчи синдроми дауна дорад. аломатҳои ин синдром чишми танги кӯдакча, бинияш пучуқ, андомҳо яъне пойҳо ва дастон кӯтоҳ, гарданаки кӯтоҳ доранд, синдроми китфои боло мегӯем. ҳамин хел аломатҳо доранд. аз ҳамин ба ғайр аз ин бо нуқсони модарзодӣ бисёри кӯдакон нуқсони модарзодӣ дил доранд ки мо ғулғула мешунавем. баъд дар кафи дастонаш ҳамин хел хат ҳаст. аз ҳамин аломатҳо мо медонем ки ин кӯдак синдроми дауна дорад. локин мо баъд аз таваллуд ба модари ин кӯдак ҳеҷ чиз намегӯем. волидайнро таклиф менамоем, яъне падари кӯдакчаро, модаркалони кӯдакчаро таклиф намуда ба онҳо суҳбати инфиродӣ гузаронида ба онҳо мефаҳмонем ва дар бори кӯдак маълумот медиҳем. ба модар дуюм сеюм шабонарӯз маълумот медиҳем барои он ки баъд аз таваллуд ягон хел ориса наёбад, фишори баланд нашавад, хунравӣ нашавад гуфта модарро эҳтиёт мекунем. баъд бо модар худи бо волидайн ҳамроҳ мо мефаҳмонем. яъне вақте ки шумо ба аҳли оила наздикони ҳамон зани тавлид карда хуб ҳамин хабарро мерасонед, шуморо чӣ хел қабул мекунанд? рости гап ҳар хел ҳолат мешавад. хафа мешаванд, гирия мекунанд, ҳолати аффект ба мефароянд. барои чи ин хелак мо дар қайди духтурон истодагӣ будем, мо дар марказҳои саломатӣ дар қайд будем, барои чи ултрасадо ба мо ҳеҷ чиз нагуфт гуфта баъзеҳошон эрод мекунанд, баъзеҳошон гирия мекунанду ин кӯдаки худам гуфта қабул мекунанд, баъзеҳошон қабул намекунанд. ҳар хел ҳолатҳо ҳаст. мо то тонистана мефаҳмонем. дар ин суҳбат муовини сартабиб худи сартабиб иштирок мекунанд ва мудири шӯъбаи кӯдакони навзод иштирок карда ба онҳо маълумот дода мефаҳмонанд. саргузашти як оиларо шунидем ва тамошо кардем ки қаҳрамони навор дар ҳамин барномаи мо иштирок мекунанд. Маслан вақте ки ба худи шумоён аз таваллудхона хабар доданд ки кӯдак бо синдроми дауна таваллуд шудааст, ҳолати рӯҳии шумо чӣ хел шуд? шумо чӣ хел қабул кардед ин хабарро? ин ғайри чашмдошт буд ба фикрам. ба ман мушкил буд дар ҳамон вақт. майдаш инҳо қабул накунанд, ман қабул мекунам. гуфтам хони бачам вайрон нашавад. гуфта 7 моҳ дар хони шавҳараш буд. то ҳамин ҳар рӯз бурав бачат касал. ахир ғалаби калон шуд. ман сони ҳеҷ чиз шумо дар кор набошад. ман ба дар кор гуфтам ман худош ҳамин қадам دوم میکنم جان زیاد شود همراه شود من بدویم باشد. شما چی فرزند شما چند ساله شدن؟ 12 ساله شد. 12 ساله. اکنون بیاید 12 سال قبل رو به خاطر میاریم. اولین روزهای حیاتی کودکی شما چه خیلی بود؟ مثلا شنیدنی آن که از زبانی مثلا طبیبان کودکی شما با سیندرومی داون تولد شده است.
ва аҳли оила чӣ хел қабул кардан ин хабарро? ман пештар медонистам амин аҳли оилам даст кашидан баъди 3 солагӣ то 3 солагӣ навз будам. баъде ки 3 сола шуду амин ташкилоти ғайридавлатӣ моро дастгирӣ кардан, амин бо кӯдакчиҳои имкони даш маҳдуд. вақте ки хонагиҳомо норозӣ шуданд ки набиёду ҳамон муаллимаҳо мутахассисҳо дарс нагузаранд. баъд худам ваӣ кардам ки не ман розӣ не ки ман мерам, бачаи ман ҳамихе буд, ман худам корбарӣ мекунам, ҳамихе семинаро ба иштирок кардам бо модаро. чанд мисол як хел синдром дауна набуд, ҳар хел касал буд. ҳамин ноҳии мо ба омдагӣ будам. сони хонагиҳомо норозӣ шуданд. ту мебуравӣ семинар, баъд ту ин хел мекунӣ, унҷа мерӣ, бачат ояндаш нест, бурда дедон ба чӣ тон гуфтам? ман не гуфтам. ман гуфтам аҳли оилам даст мекушон, гуфтам фарзандам ҳамин фаришта додааст дасту. худо ба шукр мана 12 сола шуд. баъди ки ман кор 5 сола шуду садик ба додам, кор кардам. ҳамчун модари фаъол ман кор кардам, рафтам семинаро ки муаллимам мана кор ба гирифтам. худ кор ба гирифта духтарча ман 2 сол садик ба додам. 2 сол садик ба рафт, бачаҳо ки кушода шуд, нах шуд, худо ба шукр. азоб кишида калон кариги бошам, ман ҳозир апушти вай ман мефахрам. мефахрам, мана дар душанбеҳо мерафт бисёр. мана бо мин назари дигар ба 2 сол боз қӯшудотам, таҳмина буча, мана парвина бучаҳо дастгирӣ каротам. худо ба шукр мекунам. олим нашавадам одам шуда синфи як ба 30 бача ки хондааст. мефахрам ҳозир. одам 10 сол боз ҳамин кӯдакои имкониташ ки маҳдуд ки ман кор мекунам, чандташа садик бабурдам. фаҳмон, ташаккур, саломат бошед. акнун дар оилаи шумо чӣ хел қабул кардед? аҳли оила, аъзоёни оила. марҳамат. ман бобои умедҷон ҳастам, маҳмуду умедҷон, духтари ман гулнора, маҳмуду гулнора хон. вақте ки дар беморхонаи вилоятӣ амин фарзандаш таваллуд шуд, ба ман занг задан. ман рафтам, ҳамон духтурон гуфтанд ки ин кӯдаки таваллуд шуда. дар аввал гуфтанд ки хӯрок намехӯрад. хай секин ба хӯрок даромад, роҳ намегардад, гуфтанд роҳ даромад. дар ҳамин ба ҳамаш ба худо шукр кардан дар кор. албатта баъд аз таваллудхона бо хушнудӣ мо қабул кардем. оилаи онҳоям бо хушнудӣ қабул кардан. ба хиёли ман дар оилаи мо, дар оилаи духтарам ҳамин умедҷон бисёр чӣ гӯям, ҳамин бо меҳрубонӣ қабул карда истодаанд то ҳоло. як мисол меорам. ҳамин кадом шаб хони мо омда вай кард, хоб кард умедҷон. соати бинид соат қариб 12 шаб шудаги буд. падараш телефон карда, ахкор омадан, умедҷон гап зад. бачам чӣ барам? гуфтан шашлик. 12 шаб анда ин кӯдакча дар муҳити меҳру муҳаббат, дар оғӯши гарми волидайн, очу бобо бо меҳр ба воя расида истодааст ва ин бисёр хуб аст. ва ман хоҳиш мекардам он нафароне ки моро тамошо мекунанду воқеан ин гуна ҳолатро дар зиндагиашон доранд, бигзор аз шумоён омӯзанд ва зиндагии шумо барои онҳо намуна бошад, намунаи беҳтарин бошад. ва ман медонам агар фикратон сарҷам шуда бошад, идома диҳед. ҳамон 12 шабанда аз киҷо шашлик ёфта омаданде. падараш аз киҷо шашлик ёфта омада ва дода рафтан. ки ман гуфтане ки бо як меҳру муҳаббати зиёд дар оила парвиш карда ба воя расида истодааст. бисёр хуб. хуб, вақте ки кӯдак воқеан аз ҷониби аҳли оила хуб қабул карда мешавад, аллакай ин ба тарбияи ӯ таъсири хуб мусбӣ ҳам мерасондааст ва аз қиссаи ҳаёти шумо низ ба фикрам чунин аст. ҳаёти мо ҳам инчунин ҳамин тавр аст, чунки вақте ки кӯдакони офтобӣ ё умуман кӯдакони
солим бошад, ҳам маъюд бошад, ҳам пеш аз ҳама ҳамчун фарзанд бояд падару модар қабул намояд. ин ба фикри ман аввалаш аз маданияту фарҳанги анамон оила вобаста аст. Чунки оилаи босавод бо фарҳанг ҳамаи ин пастию баландиҳои тарбияи ин гуна фарзандонро мефаҳмад. Чунки имрӯз маълумот аз ҳар тараф пайдо кардан мумкин аст, аз интернет, аз иттилоот. Чунки агар маълумот донеду дар бораи ояндаи он фарзанд маълумоти комил, маълумоти пурра дарёфт кунед, агар меҳри шумо нисбати ин гуна фарзандон дигар аст. Чунки дар оилаи мо умуман дар тамоми ҳам ҳамкорон, ҳам ҳамкасбон оилаи мо фарзанди маро ҳамин хел қабул карданд, ки ман худам тасаввур намекунам, ки як шаб бефарзандам ҳисобамро гум мекунам. акнун нигоҳ кунед маълима, албатта ман намехостам ки бо ин барнома ё бо ин ё он савол ба тори нозуктарини асаби меҳмонони азизи барнома нохун зада бошам. ин мушкил аст. паси ҳар як муваффақияти фарзандони шумоён чӣ қадар заҳматҳои бузург меистад ва мо инро эҳсос мекунем ва ҳолати равонии аҳли оиларо равоншиносон беҳтар медонанд, чунки аз аввалин рӯзҳо ба фикрам эҳтиёҷ ба машварат ё маслиҳати шумо доранд. дар вақте ки дар оила бихе кӯдако таваллуд мешавад, аввалан бисёри одам бовар намекунанд. Нахота мехебарад чӣ хел хешигӣ нест, ягон касал набуд ё берун чӣ хел, агар якум ин реаксия шок мега. дигар ҳисси гунаҳкорӣ, барои чӣ ман ба мехе фарзанд дод, ман чӣ гуноҳ карда будам ки ман мехе ҷазо дод, ё мегӯянд ки духтуро ҳамин чиза муайян карда натонистанд, барои чи барвақттар нагуфтанд. ҳамин хел фикру андешаҳо бисёр мешавад, ки барои оила ниҳоят дараҷа ҳолати вазнин аст. агар фарзанди якум бошад ё ки дуюм сеюм бошадам, ин фарзандомо дуруст буд, барои чи ин хел, яъне стресс, барои оила ин стресс аст. бисёр хуб аст агар аъзоёни оила дастгирӣ кунад, алхусус барои модар хеле вазнин мебошад. модаре ки бо як орзуи умед ҳамин чиза гӯем ҳам кӯдакро дар батни худаш медошт. вақте ки аъзоёни оила гунаҳкор мекунанд, болои мегӯянд сӯхтор намакоб, ин хеле барои модар вазнин аст. модар дар ҳамин вақт ба такягоҳи аъзоёни оила муҳтоҷ аст. зеро ки вай кӯдаки аз баҳри кӯдаки худаш вай баромада наметавонад. барои ҳамин кадом кӯдаке ки набошад, чӣ хеле ки набошад, бисёр мана инҷо бо як мисол, ман бисёр бо оилаҳо вохӯрдам ки аз баҳри кӯдак баромаданд, маҳкум карданд ки вай модаре ки фарзанди солим таваллуд кард, лекин аз ин чиз ягон кас эмин нест аст. аз мушкилоту муаммои ҳамаи ҳамин волидайн шумо ҳамчун роҳбари ташкилот хеле хуб огоҳ ҳастед. барои чӣ на ҳамеша ҳамин кӯдакон аз ҷониби масалан падар, модар, аъзоёни оила ё ҳатто хешу ақрабо, ҳатто таъсири ҳамсояҳо инҷо ҳаст, на ҳамеша хуб пазируфта мешавад? шояд як муддати муайян. вақте ки аз таваллудхонаҳо ё умуман аз тарафи тиббон ба онҳо ташхис гузошта мешаванд ки кӯдаки шумо офтобӣ аст, ғайриоддӣ аст, баъзан оилаҳое ҳастанд ки қабул намекунанд. дар инҷо ҳеҷ гуноҳӣ на келин ё на писар аст ки онҳо масалан дар хона хушунат зиёд мешавад. мутаассифона ҳастанд оилаҳое ки нақс қабул кардагӣ, нақс ба вуй мерасонанд, дар вақташ ба ҳар хел машғулиятҳои ташкилот меоранд. хай панҷа баробар нест ку. хуб, фаҳмо марҳамат, биёед ба суҳбати мо пайваст шавед. хуб, аъзони оилаи шумо чӣ хел буд? тифл таваллуд шуд ва шумо чӣ хел бохабар шудед ки вай бо синдроми дауна таваллуд шудааст? хай дута духтардор шудам ва нақс ҳозир ништа тамом кардагӣ муаллима. сеюмаш писар шуд. ҳама оила амакам
қайном ҳама хайша ҳама шодӣ карданд ки баъди дута мана писардор шуд омӯхта. баъди 3 рӯз наомаданд. 3 рӯз стуна омаду гуфтанд ки хонангитон чӣ хел фарзандтон духтар ман писардор шудам гуфта бепарво нагаҳ дид шумо бо писардор шудтон дар кор фарзандтон михела касал балис давна гуфтанд چه گران شدم چه شدم نمیدونم فقط گیره کردم همین که مایلش خفن شوید گفتم رفته خیر خانم اومدم هم کار کردیم اکن دکتر به امیتوف به پستیان همون یک ماهگیشم میخواد رفته یک چنو کردم در کجا در کدوم بیمارخانه؟ بیمارخانه پلیکلینیک که امیتوف بودن دکتر امجان نامی بودن جدایم زور بودن حاضر فرزند شما چند ساله؟ 77 گذشته نیست 43 میشه 43 و یک مسئله دیگر در همین مورد بعضی از کارمندان تیپ حتی در یکی از برنامه‌های گذشته خود شمایان مادران گفته بودید که بودند حالتایی که خود دکتران میگفتند که گویا به مضمون کفالت دادند که این عمری زیاد نمیبیند این کودک شما نگاه کنید که الکای فرزندان طرف به بویه میرسند از 40 سال گذشتند مثلا 47 سال 48 سال این بسیار خوب است و امروز با کدام کار مشغول است فرزند شما چی کار میکنند اصلا عادی ترین به کارهای خانه کمک رسانده میتونند بسیار ممنون خانه شنانده ما هم یکان جا میادشیم بعضی اداره کنیم میشنند در اویله شما چه خیلی قبول شد مناسبت اطرافیان چه خیلی بود اهل اویله چه خیلی بود من مادری اسمت بایف محسن جان اویله من نقص قبول کردم حاضر من پسرم کار بمیرد من نظر دیگر با قش شدگی تخمین خون دستگیری میکنن درسی دایره و میرد پسرم نقص پیش به رفتاز سلامتیش نقص گپاش نقص شدگی عقلش نقص شدگی من کارش بمیرد شاد خرسان رفته خرسان شده میبیاد معلمه هاش که نقص تا رسیدن به همین موفقیت ها شما کدام مشکلی ها رو گذشته اون مشکلی خیلی بود و همش به طاقت کردیم همش خدا طلب میکردم که امین زبونش رو شود گپش نقش شود همین اکاهاش و کاهاش پایین نقش شود گفته همش خدا طلب میکردم و همین طور هم شده استاد سامان که همین خدا همش شده بچه‌م نقش شد باز گفته باز بهتر میشود خدا خواهد نصیب باشد البته مرحمت اکنون نگاه کنید اینجا دخترانی تولدخانه واقعا هم شمایان بعد از تولد بعد یک چند روزی معین کودک رو توصیه میدید که به پدر و مادرش از خوب معاینه طبیبان گذارند و به بیمارخانه کودکانه حتی برای انتقال دادن شما توصیه میدید وابسته به حالت کودک درست تشکر. اکنون با نزد شمایان می آیند مادران با فرزندانشان و از شمایان با یک امید با یک امداد نگاه میکنند خواهش میکنند. اکنون من بسیار میخواستم که تا کدام اندازه تا کجا صلاحیت شمایان دختران به خاطر همین برقرار نمودن حالت همون کودک سیندرومی داونه در صلاحیت شماست مرحمت. رحمت. خیلی که ما میدونیم بیماری داونه این بیماری خروموزومی میباشد و هر یک انسان در организми худ 25000 генҳо дорад ки ҳар як ин генҳо дар худ бо ба 23 ҷуфт хромосомаҳо мубаддал мешавад ва ҳангоми дар як ҳамин ҷуфти 21 мегӯем агар ҳангоми ба ҷуфти 21 ҳамроҳ шудани як хромосоми изофагӣ чунин синдромҳое ки дар ин беморо мо мебинем ҳамин он дар синдроми дауна мо мебинем ҳангоми як ҷуфт ҳамагӣ зиёд будани хромосом мебошад. хеле ки муаллима гуфтанд нишонаҳои ин ҳамин 4-5 нишонаҳои асосӣ дорад ки аз ҳамин ҷо меояд ки ин синдроми дауна шудагӣ онрӯи мангалоидӣ пешонаҳои васеъ дастони кӯтоҳ доштан панҷаҳои кӯтоҳ хати рост дар кафи дастон ҳамаи ин нишонаҳо мебошад. аз ҳамин сабаб ҳам инро как синдром дауна эътироф карда шудааст. он бемороне ба мо ворид мешаванд ба меборхонаи мо ки аз ҳамаи ноҳияу районҳое ки мушкил онҳоро диагноз мондан яке ташхис кардани онҳо душвортар мешавад. яъне ки дар он кӯдакон як ё ду намуд аломатҳо ҳамагӣ ҳасту он 4-5 аломатҳое ки бо нишонаи ҳамин дауна ҳаст ин чизҳо ки нест онҳо ки аз унҷа ҳайрон мешаванд ки оё ташхиси мо гузошта дуруст аст ё нест ва аз ҳамин сабаб
барои мо мефиристонанд. мо ки дар ин ҷо якчанд нафар табибони асабшинос кор мекунем, мо ҳатман барои ин беморон консилиум мегузорем, чунки гузоштани ин ташхис мана хеле ки ҳамагон медонанд, ин ҷудо ҳам як ташхисе ҳаст ки ба оила, ба волидайн як хабари нохушбоин кун. барои мо 4-5 нафар мешинем, мо кӯдакро пурра муоина мегузаронем ва ҳангоме ки мо мебинем ки ҳамин нишонаҳо ҳасту мо метонем ташхис монда мегузорем. ҳангоме ки дар ин кӯдак нишонаҳои асосӣ нест, мо инро ба зери назорати духтури асабшинос дар ҷои оила мефиристем ки барое ки дар муҳлати 6 моҳ 1 сол инҳоро назорат кунанд ва дар ҳамин назорат ҳар моҳ дида истода бояд ки ташхисгузорӣ пурра баъд карда шавад. аз ҳамин рӯзе ки аввал ин дауна гуфта мо инро ин кор мекунем то ҳами аниқ шудани ҳамеҳо. мо хеле ки бо мана муаллима ино муаллима гуфтанд, мо ба волидайн ҳама инро мефаҳмонем ки ин ҳамчун ку беморие ки постоянно доимо муолиҷагиранда нест. ин кӯдак ҳамихе таваллуд шуд, ҳамагӣ акун ҳамин ки як хромосоми зиёд дорад ин кӯдак. ва инро ҳамчун беморӣ ҳам қабул кардан лозим нест. агар мешавад ки гулӯдард мешавад ки мисол ягон нуқсони модарзоди дил дошта бошад, агар дар он вақт назораси сахттар бо мегиранд, набошад то синни 1 солагӣ ҳар моҳ назорати асабшинос ва баъдан дар 1 сол 2 маротиба бояд мегузаранд ки барои беҳтар кардани кори майни сар, доруҳои натропи мегӯем, бояд онро истеъмол кунанд. ва бо падару модар албатта мо ҳам мефаҳмонем ки ин манамихе ҳолатҳо шуданаш мумкин акун мешавад ки кӯдакои шумоҳо пурра нақшда рафтанашам манахе ҳолат ба мебиёд. ҳамаша мо албатта мефаҳмонем, чӣ хеле ки муаллимаҳо мана ин ҷо гуфтанд, дар ҳақиқат ҳар оила ҳар хел ба худ инро қабул мекунанд. оилаҳое ҳастанд ки мегӯянд ки главни раҳ мегардад ҳаминаш бошадам шуд мегуфтагиҳоям ҳастанд. духтуронро дар ин ҷо ганда кардани нестаму, но баъде ки аз таваллудхонаҳо 100% нею нишонаҳои анмин синдроми дауна дорад мегӯянд, вақте ки 20 рӯза мешавад ба муоинаи духтурон мебаранд шӯъбаи навзодон. дар он ҷо маълумотҳои чӣ гӯям ваҳмангез, бале, масалан кӯдак зиёд умр намебинад, роҳ гашта наметавонад, ё умуман ҷамъият ба умуман ворид шуда наметавонад. гуфта бо ана ҳамин хел суханҳо модарро шикаст медиҳанд. вақте ки масалан хай ҳама кӯдак бемор мешавад, гулиш дар мекунад ё дигар, аллакай модар стресс бамефурӯзад, фарзандам мемурад, шояд ҳозир табка дост ё табаш баланд дост. ман барои духтурон муроҷиат кардани ҳастам ки ҳамина аз ҷиҳати нағзаш фаҳмонанд. масалан мана кӯдакони офтобӣ бо муваффақият корро идома додосиянд, коробка сохтосиянд, мана мактабҳои умумӣ меранд, ҳама ҷиҳати худшона идора ка метавонанд, ҷамъият биям, ҷамъият қабул кунанд, ҳамина аз ҷиҳати нағзаш фаҳмонанд. барои духтуро анминро муроҷиат кардани ҳастам. вақте ки шумо масалан бори аввал кӯдаки худро ба дармонгоҳ ё ин ки ба беморхона назди табибон бурдед, хуб пешакӣ маълумотҳо чӣ хел буд? ба шумо чӣ хел маълумотҳоро медоданд? ки ман вақте ки фарзанданро таваллуд кардам, ман ин баъд намедонистам, ман ба гуфтагишон не, лекин вақте ки ман поликлиники худомо мебудам ё мани вайпа мебудам, мегуфтанд ки фарзандат ҳами хел ту ина агар апаяш нашви ин умраи дароз намебинад. ҳамун ҷоба ман уже вай шудам. вақте ки ҳамин гапа гуфтанд, ман калам ба ҳамин вай забт шуда мондагӣ буд ки ҳамин бемор шавад, чишмам ҳамин шуда мистод ки то саҳара чихе мехезам. ҳамин таб кунад, бисёртар таб мекард. ҳамин дили хавотири хо мерафтам. ҳозир худоро шукр нағз шуд, вай шуд. акуно неки ҳамун ҷанда ҳамин суханашон ки мана як гала асабам ба вай шуд таъсир кард. дар ҳақиқат агар мо ҳақиқатро нагӯем ба волидайн, онҳо бепарво мешаванд ва тарбия дар он оила намедонам чӣ хел мешавад ва инкишофи ин кӯдак чӣ хел мешавад, прогноз ва пешгӯӣ чӣ мешавад мо намедонем. ҳай ҳолатҳое ки дар ҳолати аффект фурмудани модарро дида кӯдакат нағз мешавад, калон мешавад, ба ҷамъият ворид мешавад, гуфтагии ҳолатҳоям
ҳаст, лекин баъд аз чанд сол омада эрод кардаги ҳолатҳоям ҳаст. оилаҳо омада мегӯянд ки шумо мова гуфтед ки нақш шуд, кӯдаки мо нақз нашуд, шумо дар таваллудхона ҳаминро вай накардитон, дарёфт накардитон. ин хеле ҳолатҳоям ҳай. ҳар як оила бояд қабул кунад. мо духтурон бояд ҳақиқатро гуфтана, мо шарт ва зарур. мо намегӯем ки ин касал мешавад ё ин роҳ намеравад ё ин мемурад. мо хе гапҳои намегӯем. мо 100% кафолат дода наметавонем. мо фақат мегӯем ки ҳамин хел ҳолат шуданаш мумкин. духтурон мегӯянд ки ин хел кӯдакон иммунитеташ паст, ҳаракат кунитон ягон хел инфексияҳо нафурод, вирусни ваҳо нафурод, эҳтиёт кунитон барои он ки таби ин хел кӯдако бисёр нозук то тонистана ба тарбияш вай кунитон аҳамиятитон. ана ҳамин маълумотҳоро ба фикри шумо марҳамат чӣ хел то сами шумо расонидан мумкин ки то ки воқеан ҳам шумо асаби шумо хаста нашавад, ноором набошад. ман ҳамин маълумоте ки пешакӣ яъне огоҳкунанда чӣ хел масалан духтурон бояд бо кадом забон ба шумо фаҳмонанд ки воқеан шумо ҳам азият накашед аз шунидани ин гуфтаҳои духтур ва худи духтур ҳам масалан пеши қасами хӯрдааш воқеан ҳам содиқ бимонад. марҳамат. мо писачима духтур бугрон рафтим, мо ародом нагуфтан, ҳеҷ кас мо нагуфтан ки ҳамихе касал ин саҳим фарзандам буду. мо ҳамихе хурсанд шудем ки якун дилошон нешуд хиёлам бе дадоҳамоям падаршам вайшам хурсанд худамам акун ҳами якун фарзандам бе ҳамихе хурсанд шудаги набудам ди акун шуд 40 рӯза шуд духтур биберим ё невропатолог ҳамту дидану гап назадан ман берим бибурам эҷонам дарон агар гуфтиян ки невратони нормальни гуфтиян сразу ҳамту кӯчу шулукаш оқида мегашти ки бачаҳо мешад гуфтиян ва ё буромда ҳамихе адо акун ҳами сари ман ба ҳами осмон фурӯ рафт ҳолиям ман худам ба намебиём ҳолиям. чанд сола шуд ҳозир фарзанд? 10 сола писача. ин 10 сол пеш ин гапҳоро ҳозир ба ҳами хел имрӯз чӣ хел ҳолати кӯдаки шумо? ҳозир нағз ҳамихе ба озода не ҳа. ман аз табибон узр мехоҳам. аввало раҳмат ҳамиҳо табибон ҳастанд. ҳоло бо ҳамин ковид-19 мубориза бурда истодиян ин қаҳрамонист. раҳмат ба ҳаматон. лекин ҳамин суханҳое ки фарзандат маъюб мешад, мемурад ё ин ки дигар ваҳо дар оилаи моям буд. ҳамин духтарчи ман табиба мерафт гиря мекард ё ягон вай мекард. ман пеш аз духтарам дар омадан ман дар омада мегуфтам ки маълима агар тарифи бадаш бошад агар духтари ман ба гап назанед, ман ба гӯед, беҳтараш ман ба гӯед, ман секин ҳамун роҳаш меёбам. ин ба ҳамин хуб мешад, нағз мешад, оянда хуб мешад гуфта фаҳмад дили вай осоиш ёбад. ман худам масалан бемор мешадм ё гап намезанам ё ягон ба дигар ҳолатҳо дучор мешадм, ман мекунам гуфтам. ҳамин дар ҳақиқат табибон боз якбор раҳмат миннатдор. ҳамин омӯзгорон ман худам ҳамин умедҷона неберама аз кор ҷавоб гирифта истода ҳамин маҳалли 20-манда детсад буд мактаб ҳаминҷо мебурдам. раҳмат ҳамаҳо анча забонаш кушода шуд. баъза поликлиники 4 бар бурдам. ҳамин анча кушода шуд. барои ҳамин хуб фароҳам овардани солими психологии оила воқеан хизмати равоншиносон ҳам хеле бузург аст ва нигоҳ кунед ки дар алоҳидагӣ шумо ҳатто метавонед бо масалан зан, бо шавҳар, бо хушдоманд, бо дигар аъзоёни оила ки воқеан шахсони сеюм ҳастанду таъсиррасон ҳам мебошанд, бо онҳо ҳатто суҳбат мекунед. ҳатто кӯдаконе ки инҷо аллакай сину солашон наврас ҳастанд, ҷавон ҳастанд, бо худи онҳо дар алоҳидагӣ суҳбат мекунед. ва ҳамаи ҳамин вазифаи шояд як андоза худи равоншинос ҳам ҳаст ки вазъияти хуб фазои ҳамун психологияи ҳамун оила нисбатан ором бошад. дуруст муаллима? ва ҳамин тавр ҳам мешавад? бале, вақте ки модар мебиёяд ду ҳиссиёт ӯро фаро мегирад. якум тарс чӣ мегуфта бошад, дуюм умед. анамин бале амин вақте ки бо боли тарс ва мо тарс метиҳем ноумед мекунем,
бисёр ҳолатҳое буд ки баъди он ки суҳбат мекунад акун ва ё бисёр гӯш мекунад мутахассис ба кӯчаги гап занад эътибор намедиҳад. вақте ки мутахассис гап мезанад ва бисёр эътибор медиҳад, қадр мекунад. ҳолатҳое буд ки баъди суҳбати мутахассисон аз баҳри кӯдакшам баромадагӣ буд ки хай чӣ кор мекунам ман, вақтама гузаронда, умрама гузаронда, беҳтараш давлат спорам, давлат нигоҳубин мекунад. яъне барои ҳамин ҳам дар ин ҳолат ин хел прогнозое ки ҳар як кӯдак ин инфиродӣ аст, ҳар як кӯдак хусусиятҳои худро дорад. вақте ки ба муоина овардан духтарчаро, духтарча бисёр нозук ва касали дцп дошт, дар вай буд аробача ва духтур гуфт ки фақат аз пайи ваяшон шавед, аз саломатишон, хӯрокашон. духтарча бисёр нозук буд. лекин илм ҳоли тадқиқот карда истодааст, оиди ҳамин беморӣ ягон хел ҳоли маълумот нест. баъд мо пурсидем ки барои чӣ шумо ҳамихел мо дар семинар иштирок кардем. ман нахостам модарро ноумед кардам, зеро ки мумкин вай аз ягон касалиям вафот кунад, лекин ман ноумед накардам. ин ноумедӣ хеле бад аст. ҳақиқатан ҳозир ҳамон духтарак мактаби олиро тамом кард, фарзанддор шуд, оиладор шуд. прогнози кадан ки вай ҳамихел умр мебинеду ҳамихел мешавад, ин нодуруст мебошад. баъди стресс одам ҳар хел қабул мекунад. баъди одаме ки баъди стресс мумкин баръакси ҳамон ҳаракат кунад ки не ман исбот мекунам ки ин хел не. баъзе одам меафтад, бардошта намешад. барои ҳамин ҳам қабул кардани одамҳо ҳам хеле гуногун мебошад. мана ин барномаҳо, мана ин баромадҳо, мана ин муттаҳид шудани ассотсиатсияи модарон, ин аллакай як иттилоот барои ҳама модароне ки ино гӯем ҳамихел фарзанд доранд. ино дар натиҷаи бо ҳам муносибат кардан, бо якдигар муошират кардан, инҳо бисёр омӯхтанд, чунки онҳо ино дар танҳогӣ буданд. ҳар кас бо дарди худаш мепухт. лекин вақте ки муттаҳид шуданд, диданд ки чӣ қадар инҳо муваффақиятҳо дорону чӣ қадар хоста будаанд. аҷои бачи фарзанди худашонро бо вай карданд, кашф карданд. барои ҳамин ҳам яъне ин хел кӯдако ино аҷоиб, ин касалӣ нест аст, ин гузарандагӣ нест аст, чунки дцп буда ино ягон хел сироят кунанд, фақат ҳолаташ бихел аст, гуногун аст. барои ҳамин ҳам кӯдакро қабул кардан бо ҳамин, лекин на ҳама метавонад ин чизро ҷуръат надорад ба ҳамин чизро қабул кардан, зеро ки иттилоот надорад, маълумот надорад. бале чунки маълумоти назарӣ дигар асту дар амал маълумот дигар аст. барои ҳамин ташкилоте ки мо назари дигар дорем, акнун вақте ки ҳамин кӯдакони навзод таваллуд мешаванд бо ҳамин синдром, баъзан аз мо илтимос мекунанд духтурҳо родон баравед, як бор фарзандатон нишон диҳед, як бор худатон суҳбат кунед. ҳамин маълумоти назари дигару дар амал инро нишон додан дигар аст. барои ҳамин ин ташкилот анча акнун ба ҳиссиёти равонӣ бисёри модарони ташкилоти мо таъсири калон расонӣ, мусбӣ расонӣ ки андак модарон пешрав шуданд, муттаҳид шуданд, сарҷам шуданд ва мисли як оила дидед ки масалан ҳамин мушкилот шуморо бохабар шуданд, сарҷам кард. нигоҳ кунед, ин бисёр хуб аст. ман алҳол аз шумо пурсидани ҳастам ки дар дигар минтақаҳои кишвари мо ана ҳамин вазъият чӣ гуна аст? масалан шумо меомӯзед, таҳлилҳо доред? нигоҳ кунед ки масалан дар вилояти суғд як ташкилот тавонист ки тамоми модаронро сарҷам кунад, аз масалан проблемави мушкилоти якдигар бохабар ҳастед, кӯшиш мекунед ки муаммоҳоро ҳамҷоя ҳал карда бошед ва шумо мебинед ки вай кӯдаки шумо танҳо нест, масалан боз дигар кӯдакон ҳастанд, аз муваффақияти кӯдакони худ гап мезанед, ҳарф мезанед ва воқеан ҳам рӯҳан кушода ҳам мешавед. лекин дар дигар минтақаҳо вазъият чӣ хел аст?
вақте ки мо дар дигар шаҳру вилоятҳо занг мезанем, баъзан нафарон кӯдакошон 8-10 сола шудагӣ, но ҳоло ҳам намедонанд ки кӯдаки онҳо синдром дауна дорад ё не. мо бо душворият тариқи вайбер фиристонид сурати бачатона, табибоне ки последни заключение додагишона бо анамун хулосаҳоя дида баъд мефаҳмем ки кӯдакашон синдром дауна. То ҳатто баъзеошон намедонанд, чунки аз ҳисоби оила қабул накарданд. Вақте ки аз табибон мегӯянд ки кӯдакатон синдром дауна, ваҳо масалан дигар хел қабул мекунанд, намедонанд ки синдром дауна чизе. Масалан хуштоминошон ё ваҳошон мо зиёда аз 100 нафар модаронро исследованӣ гузарондим, тадқиқот гузарондим. хай фарзанда чӣ ки бошад ҳамин, ин доди худо гуфта, ҳатто ба духтур будан ҳам намемонанд. барои ҳамин ҳам онҳо умуман маълумоти мукаммал надоранд нисбати ин хел кӯдакошон. дигар шаҳру вилоятҳо, дар шаҳри хуҷанд ҳама медонанд ки кӯдакошон бояд ки бо кӯдакошон корбарӣ кардан дар кор, хеле фаъол ҳастанд. ташаккур. бисёр хуб. марҳамат илова кардан аст. айнан анамин ташкилоти назари дигар боз муттаҳид кардааст аз душанбе, аз шаҳри душанбе, чунки соли гузашта моҳи ноябр ман семинар рафта будам бо анамин ташкилоте ки хотираманда нест ҳозир. соли гузашта бо чанд ташкилотҳо 6 рӯз мо семинар гузарондем. ман ҳам инчунин аз номи ташкилоти назари дигар иштирок кардам. иттилоъ доранд онҳо боз кор мекунанд. инчунин намояндагони ташкилоти назари дигар дар душанбе ҳам ҳастанд, чунки дар семинарҳое ки мо инҷа мегузаронему, фарзандомо ки машғулият мегузаронем, айнан ҳамин хел ташкилоту семинару вайҳо аз они мо ҳам ҳасту, боз аз они худшон ҳозир хотирамба наомад ки инчунин соли анамин тобистони гузашта аз ҷумҳурии Ӯзбекистон омаданд инҷа спартакиада гузаронданд бо фарзандон, бо кӯдакони мо. онҳо ҳам ҳамкорӣ мекунанд, то ҳол бо мо ҳамкорӣ мекунанд. анамин ташкилоти Ӯзбекистон. бисёр хуб. шояд дар баъзе аз ҳамон минтақаҳои дурдасти кишвар вазъият чуноне ки шумо гуфтед он гуна бошад. дар асл ҳамаи мо хуб медонем ки ҳамаи кӯдакон баробар ҳуқуқанд ва барои он ки кӯдак дар муҳити оила, дар ҳамин гармии фазои оила, дар иҳотаи меҳру муҳаббати аъзоёни оила ба воя расад, шумо чӣ хел тавсияҳо медиҳед? марҳамат духтур ҷон, аз шумо сар кунем. шумо чӣ хел тавсияҳо медодед? шояд аз ҷониби тиббӣ воқеан ҳам бояд аз паи саломатии фарзанди худашон бошанд, ӯро масалан бо мушкилоташ танҳо нагузоранд. чӣ хел боз тавсияҳо доданатон мумкин? марҳамат сари вақт аз муоина гузаронанд. хуб, яъне бо табибон ҳамкориро дуруст баромонанд. албатта раҳмат. ҳамаи он волидайне ки фарзандашон бемори ҳамин синдроми дауна мебошад, бояд ки онҳо дар дармонгоҳҳои худ, ҳар як минтақа ки дармонгоҳи худ дорад, ҳатман рафта ба ҳамон ҷо ба назорати асабшинос ё ба назорати духтури оилавӣ бошанд нағз аст, чунки онҳо дар як сол ақаллан 2-3 маротиба бояд ки аз муоини тиббӣ гузашта истоданашон дар кор. он нафароне ки фақат бемории ҳамту синдроми дауна доранд, но ҳастанд нафароне ки бо синдроми дауна бемориҳои ҳамрав низ доранд. дар онҳо нуқсони модарзодии дил дида мешавад, нуқсонҳои дизимбрегнезӣ дида мешавад, ё онҳо ҳолати иммунодефитсити доранд ки иммунитети онҳоро доим дар ҳамин фаслҳои сол бардошта истодан дар кор аст. барои он ки инҳо агар ягон гирифтори бемории сироитӣ шаванд, бемории сироитиро ҷудо ҳам вазнин мегузаронанд. хусусан он нафароне ки гирифтори нуқсони модарзоди дил ҳастанд, бисёр ҳам инҳо тез ба илтиҳоби шуш гирифтор мешаванд ки ҳолати ин кӯдаконро бениҳоят вазнин карданаш мумкин. ҳатман бояд онҳо дар назорат буданашон лозим аст. ман пешниҳод менамудам ки ҳамон оилае ки чунин кӯдакони офтобӣ доранд, аввал падару модар хуш қабул кунад нисбати фарзанди солимаш, ин фарзандро хуш қабул кунад. чунки аз таҷрибаи масалан зиндагии ман рафта ҳамин хел шуд ки
ҳозир фарзанди мо ғайр аз вай дар оила масалан мо дигар кас кади масалан шӯхӣ бозӣ хушгуфторӣ хушрафторӣ намегузаронем. Фақат ки омад падараш аз кор омадан шокирҷон ҳастме, бибияш омадан шокирҷон ҳастме. таваҷҷӯҳи аҳли оила ба оила ҳамин кӯдак равона шуда. тасаввур намекунанд чи мехӯрӣ, чи биёрам, чи биёрам, ин он. барои ҳамин тавсия медодам ки анамин духтурон ҳам вақте ки пешгӯӣ мекунанд ё маслиҳат медиҳанд пеш аз ҳама ба падар ба биби, чунки акнун вақте ки дар хона биби бобо ҳастанд, ҳамин модарон ҳам падарон ҳам акнун нигарони калони оила ҳастанд. Вақте ки онҳо гӯянд ки фарзандашон ба аз паи фарзандат шав, инҷа бар унҷа бар, духтур бар. рӯзҳое буд ки масалан ҳамсояҳо баъзан гуфтагӣ ки масалан хушдомани ман ба онҳо кади масалан машғулиятҳо бурдан бефоида, инҳо ҳамин мемонанд. Манаку ман исбот карда истодам, нишон дода истодам ки барои чи машғулиятҳо бефоида. Массаж ба мебаред, сабшинос ба мебаред, психолог ба мебаред, анин фарзанда. Анин аввалин рӯзе ки кӯдаки ман таваллуд ёфт, рӯзи дуюмаш духтури дилшинос Маҷидов шавҳарам овардан барои маслиҳат, барои консультатсия. Он кас худашон ба ман гуфтанд ки аз паи фарзандатон мешавед, фақат аз паи саломатиаш, аз паи хӯрокаш, пӯшокаш. Ин корро ман мунтазам иҷро намудам. имрӯз акнун бо нуқсони модарзодӣ дил таваллуд шуда буд. соли гузашта шукри худованд ки мо ин ҷарроҳиро гузаронидем, паси сар кардем. баъд аз ҷарроҳӣ боз фарзандам дигар хел шуд, анча бақувват шуд. имрӯз иммунитеташ ҳам бақувват карда истодем. фақат аз паи хонданаш, аз паи хӯрокаш, аз паи анамин бақувват намудани иммунитети фарзанд. тавсия медиҳам ки модароне ки акнун кӯдакони навзод дар оилаҳо пайдо мешаванд, инқадар рӯҳафтода нашаванд. ба падарон ҳам мегӯям ки инқадар рӯҳафтода шуда акун борони маломатро ба сари зан нарезанд, чунки хушунат накунанд ки фарзанди ту ин хел будааст. модар гунаҳкор не, аҳли оила гунаҳкор. худованд додааст ин фарзандро ба ҳама. барои ҳамин тавсия медиҳам ки кӯдакро хуш қабул кунанду аз паи саломатишу фаъолияташ кардан. пеш дар вақти ҳамин хурдсолияш бисёр дар аз оилаам даст кашидаму оилаам даст кашид. бо 3 фарзандам ман ҳозир умр ба сар бурда истодам ва ҳозир мефахрам бо духтарчаам. мана бо мактаби санъат кружок ба мерад, ҳафта ба 2 бор ҳама вай дӯст медорад. ҳамун муаллимошон ҳамин чихел духтарако ки қабул мекунад вай мекунам. вай спорт ба мебарам, теннис ба. худаш мустақилона вай дия. гирду атрофамам ягон хел вай намекунад. рӯпа ба падараш зиндагӣ мекунад, бобош зиндагӣ мекунад, намерад. меҳр нест. ҳар замон мерам мегӯм ки дадод барам. ё якта амакаш ҳаст, амакаш вай мекунад, мебинад ҷияни ман ва иман. худо ба шукр ки 2 акош аст. аку ояндаш худо чақа умри додагӣ бошад. мисол дар ваи инҳо гуфта наметонем ки худо чақа умр дода бошад, бо ман 2 акош аст, дастгирӣ мекунад. худо ба ҳазор шукр. саломат бошед. ташаккур. илова кардани ҳастам ки ҳангоми ки мехе кӯдакон тавлид мешаванд, дар ҳамун оила хушунат мешавад. хушдоман ва хусур аз ин тараф аз вай тараф мегӯянд ки дар оили мо дар авлоди мо ин хел ҳолат набуд. ин тараф мегӯянд ки дар ҳолати моям дар авлоди моям ин хел ҳолат набуд. мобайни волидайн ҷанг мешавад ва ҳама бӯҳрон ба сари зани тавлид карда мебиёяд. ҳаминам гуфта гузаштан дар кор ин ҳақиқат. мо дар таваллудхона ҳамин хел ҳолатҳоро дидагӣ. ҳамон ба ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, кӯдаке ки синдроми дауна дорад, ҳуқуқи шаҳрвандиаш ҳамчун кӯдаки ақлонан ҷисмонан солим. ин кӯдак бояд дар фазои меҳру муҳаббат, дар фазои оила ба ғизои пурра қодир бошад. ташаккур. саломат бошед. дар ҳақиқат он
нафароне ки бо синдроми дауна таваллуд шудаанд, ин маънои онро надорад ки зиндагӣ ба охир расид. бояд ки бо он кӯдакон чӣ хеле ки муаллима гуфтанд, бо навозиш, бо меҳри муҳаббат нигоҳ кардан лозим аст ки чунки он синдроме ки он кӯдакон доранд, онҳо худошон хандонрӯ, онҳо худошон як дили соф доранд, як дили соф доранд. Онҳо ба гирду атроф бо меҳр нигоҳ мекунанд ки онҳо ба ягон шахс зиён намерасонанд, зараррасон нестанд. барои ҳамон ин он маъноро надорад ки ҳаёт ба охир расид, бояд ки ба пеш равед. бале воқеан дуруст, онҳо некхоҳ ҳастанд ва албатта аз паи саломатии солимии амин кӯдак ҳам ҳатман бояд падару модар шавад ва сари вақт аз муоинаву аз хуб ташхис гузаронида истад. боз хубтар мешуд. ташаккур. марҳамат муаллима, барномаи имрӯзаро фикр мекунам ки ҷамъбаст мекунед ва вобаста ба мавзӯъ кӯдакони офтобӣ дар оила гуфта истодем. пешниҳодҳои шуморо ҳам нишон. аввалан ташаккур мегӯям ба ҳамин қаҳрамон модаро ки ҳақиқатан қаҳрамон падаро, бобоҳо, бибиҳо ки яъне кӯдакро ҳамихе кӯдак доранд. инҳо одамони хушбахт ҳастанд ки ҳамихе кӯдак доранд. на ҳама ба касб ҳамихе кӯдак бида. ин кӯдаки офтобӣ агар оила ба ҳамихе кӯдак бошад, ҷангу ҷанҷули ҳамихе ино меҳрубон, ҳамин қадар бекур офтоби аввайҳо ҳамин қадар меҳру муҳаббат зиёд ки ҳақиқатан ҳайрон мешед ки кӯдак ҳамин қадар меҳру муҳаббати зиёд дорад. ба ин кӯдакон на ҳамчун ба кӯдаки бемор. ин бемор нест, ин фақат ҳамин хел ғайри муқарраре аст. чунки нағз мебинанд ки мо необычный мегӯям ки як чизе харам ки необычный ҳеч манда набошад. ино ҳамин хел кӯдак ҳастанд. кӯдакҳои худо дод офтобӣ ҳастанд. инҳо бачҳое ки агрессия нест, инҳо ба зиён намерасонанд, дурӯғ гуфта наметавонанд, фиреб дода наметавонанд. тозатарин кӯдак ҳаст. ҳақиқатан ҳамчун кристалл тоза мебошад. ино ҳамин хел ҳастанд. барои ҳамин ҳам гӯем ин хел кӯдакҳои бо хушнудӣ қабул кард. ман мефаҳмам мушкил аст, лекин вақте ки модар аз модар ҷудо мекунанд, модар худаша бахшида наметавонад ки вай кӯдакаша аз даст дод. барои модар чӣ хеле ки кӯдак аст, вай азиз аст. барои ҳамин имконият диҳем ки модар ҳамин кӯдаки худашро ба воя расонад. он орзуҳое ки вай дорад нисбати фарзанди худаш кунад, ҳисси қарзи модари худашро иҷро кунад, то ки дар назди виҷдони худаш азият накашад. мумкин ягон кас намепурсад, лекин худаш ба худаш савол метиҳад, ман чӣ кор кардам баъди солҳои тӯлонӣ, баъди чанд вақт гузаштан. барои ҳамин ташаккур ба оилаҳое ки мефаҳманд, дастгирӣ мекунанд. ин хел кӯдакҳо хеле бисёр ҳастанд. вақте ки мо аз прибалтика омаданд, онҳо гуфтанд ки шахсони мо 70 сол, 65 сол умр мебинанд. инҳо умри ҳақиқӣ нағз мебинанд агар дар муҳити солими оилавӣ бошанд, ягон соҳиби касбу кор шаванд, аз дасташон кор биёд, худашонро барои ҷамъият зарурӣ ҳис кунанд. инҳо ҳеҷ вақт худашонро яъне ҷудо карда ҳис намекунанд. барои ҳамин ҳам инҳо ҳам аъзои ҷамъияти мо ҳастанд. чӣ хеле ки ҳастанд бо буду шудашон қабул кардани мо зарур аст. инам қарзи шаҳрвандии мо ҳаст. барои ҳамин ҳам ин ба яъне қабул кардан дар кор, завқ кардан дар кор. вақте ки онҳо рақс мекунанд, ҳоли мо дар барномаҳои боз инҳо қобилиятҳои худашонро нишон медиҳанд, шумо мебинед ки кӯдаки солим баъзан ҳамин хел намекунад. барои ҳамин ҳам дар оила баъзан оилаҳо ҳастанд ки ҳатто кӯдаки солимро қабул намекунанд ба ғайр аз бемор. барои ҳамин ҳам кӯдак ҳаст шукри худо, меваи худо. барои ҳамин онро қабул кардан лозим аст. ин вазифаи падару модари мо ҳастем. фарзанд атои худованд ва неъмати умри инсон аст. таълиму тарбия ва ба воя расонидан нигоҳубини фарзанд то балоғатрасӣ вазифа ва қарзи падару модар аст. кӯдак новобаста аз имконияти маҳдудаш
вай кӯдак аст. дар муҳити оила дар фазои меҳру муҳаббат тарбия ёфтани вай боиси мукаммал шудани ӯ ҳамчун шахсият ва ташаккули ҳамаҷонибаи кӯдак мешавад. ин нуктаро бояд падару модар ва ҳамаи аъзоёни оила пурра донанд ва дарк кунанд, вагарна ҳар амалеро подошест. ин печутоби замон аст. то барномаи дигар, хайр.